истеҳсолоти BM Production. Абубакр, Абубакр. Пад ховӣ? Чӣ мегӯй калта? Ховӣ мегӯм. Пад намебини ховам. Та арӯз дорӣ, Абубакр? Пас тамон банкара биним, банка носи дига оли мондагиай. Ҳайвон қати гапза намешавад. Амирҷон, ховӣ? Ховк нахе, япара ховк хирак накаш пад? О, маладес. Мансур Набиев. Чӣ мегӯй? Ховӣ? Не. Мансур брачка, та арӯз дорӣ ё не? Ҳаст. Хатат менависонам? Менависа. Не. Бешухӣ. ҳамаи духтаро нависонда метонанд. Дӯстат медошт ягон чидроӣ мекард охе? ёра шояд очад роӣ карда бошад. Ту мегӯй арӯсм роӣ кард. Агар ӯ туда сурат роӣ мекард, нижни билёш хати анаи тенҷ мешид. Мансур, ту қати ӯ истискадагӣ уже? Не оли. Ту чӣ девонаӣ? И духтар розия чӣ ту жда дорӣ? Ижда дураки кайта хаб мекунӣ ва хов мекунӣ. ба ҳамин видеои мо бо охир мерасад. Аз канали мо подписатсия кунед ва лайк бимонед то видеои оянда. Ҳамада хайр. Старший по чину